Ассалому алайкум бодарҷону, салом ҳама палпишкои Автолайф. Дар ин видео беҳтарин мошино аз мошинбозори Душанбе барои шуморо омода шудагиай. Максиман лайкҳои дастгирӣ мекунем. Лайкҳоро бизанед. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шавед ва оиди нархи навод дар Тоҷикистон ҳама рӯза шумо бохабар мешавед. ва иҷа дидестен инҷо магазини Автолайф зиёдаи 200 намуд ассортименти чихол барои тамоми маркаи мошиноро овардагиам. Ебача шога ҳамаи ами барои шумо ай палатка, полик, чехол ай сатсм сар меша то 1200-1300 сомон чихола ҳастай. Вобаста ба ҳамаи намуди одамаш чихола дорем. Худованд меҳрабон ҳаматан нигаҳбон боша. Мегзарем ба тамошои видео. Хубина баодарҷоно, свети сафедаш ES300 2014 8 вагонай гибрид мошин бекамудия. Тамошо кунед, касои ки маъқул мешаванд, номеро якарам мемонам, занг бизанед, яка барои шуморо бо пурратар маълумот метаҳам. Оз як ҳолати салонро мегирам. Як не 14 электрай обогрев дора, автомат, монтиру, кондиционер, ҳама навотош кор мекунад. иш 152,000 пробег дора маги. Старт-стоп ҳам айчи дора, лукам дора, свети сафедча. Оз як қафоро мегирамаш. Ина тамошо кунед як қафо. Қафо. Soybaş kiraya yara. Нархи чанд қарка? Нарх 220,000 бо муомила дора. Номеро яка 93 801 42 42 77 63 ҳа 04. Ҳолати мошин. Подписчикои Автолайф бо қапен Camry D баодарҷоно 2010 сол Дубаи. Объёми 2.4 газ евро 4 дора. Мошинча свеча хитон дестен 4 таваллуншам навай. Касои да маъқул мешаванд, номеро якара мемонам, занг бизанед, қайтон номила мекунанд. Нархиш чанд қарка? 88. Нархиш 88,000 сомон. Ози ҳолати салонша мегирам, тамошо кунед. 4 дар электрай, сиденьё лифт, мультирул дора, коробкаш автомат, кондиционераш кор мекунад. Мошинча ҳолаташ беҳтарин ай. Салони зарқатӣ. Кожош ягонҷош сиденьёш диридагӣ ягон чӣ надорад. Сиденьёш латтагӣ айнеки. Ина ҳолати салонаш баодарҷоно. Inoz як қафо мегирамаш. Ина ҳолатша. Номеро якаро ози ман пеш мемонам, касои да маъқул мешавад, занг бизанед, қайтон муомила мекунад. Ози як пеш мегирамаш. Номерош 501 24 00 25. Не варианти дубаиш барои шумо. Бисёри бародаро хоҳиш кардан, комментарио дар ямё бигиред. Ина барои шумо баодарҷоно. Қапен баодарҷоно, подписчикои Автолайф, Hyundai Elantra 2025 сол. Мошинча навовардагиай, утилизатсия ҳамаи чӣ кардагиай. Д калита. 4 табаллон навай, ҳамаи наворотош кор мекунад. Нархиш 230,000 сомон. Тамошо кунем баодарҷоно. Ин барои шумо ай. 4 табаллон ам навай, ози ман ҳамаи ҷоша камера мекунам, тамошо кунед. Камера пешдан дора, заднидан дора, ҳамаи ҷош қоидавия. Ина нига кунед 4 дар электрай, сиденьё кожа. Коробкаш автомат,
спортивный руль, мультируль, ҳамагӣ 102 километр гаштагии мошинча. Як монитори родной дора, кондиционер ҳамон автош кор мекунад. Старт-стоп ҳамаи чӣ дора, лук ҳам дора. Мошинча бекам буде, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Ина ҳолатш. Ягай қафома мегиримаш. Тамошо кунем бародарҷонҳо. Мошин бекам буде. номерои акара мемонам. Касои да маъқул мешавад, занг бизанем, бо қайтон муомила мекунем. Қафоша бинем чӣ хел баъзе бака. ҳозир ман номерои акара мемонам, касои да маъқул мешавад, бародарҷоно занг бизанем, қайтон муомила мекунем. номерои ака 3-0 4-9 59. Тон состояние машина видим дар видео буд. Машин бекам буде. Ҳамагӣ 102 километр гаштагӣ. Opel Astra-ҷи бародарҷоно тамошо кунед. ҳолати хубаш 2003 объем 1.6 инжектор 76000 нархаш 75 та. ина 4 та балоншам навай свеча хайхтон дистин. ҳозир ман вайдоша камера мекунам, касои да маъқул мешавад. номерои акара мемонам, занг бизанем, бо қайтон муомила мекунам. д электро дорам. коробкаш механикай. ҳамон ортош кор мекунад камега. ина ҳолатшам тамошо кунем. бисёри бародарон мегӯянд ки опело чӣ вақт қиматанд. ман хел ман намедонам. нарх астраҷиёр баъзеша мебинӣ 80-90 мегӯянд. то 100 000 нархи кембри ва мерседесо Е-класса. бензини холия. ина ҳолатш ай параш. номерои акара ман мемонам, занг бизанем, қайтон муомила мекунанд. 9 11 11 59. ҳолатшам видем бародарҷоно. Opel Sedan бародарҷоно 96 сол тамошо кунед. объёми 1.6 мошин ягон ҷош варид кагӣ надорад камега. чашка пашкаш ҳамаш қоидагия. ина ҳолатша хитон дар видео дидестен, свеча дидестен. 4 та балоншам навай. ҳозир ман вайҷоша камера мекунам, бо хитон мебинем, пурраттар маълумот мегирем. ина ҳолати салонош. коробкаш механик 406 000 пробег дора. ина нига кунед ҳолатша. чухолакои тункак задагӣ, сиденёш нав. ягар қафоам мегирамаш. ина кунем бародарҷонои ман. ина қафоам биненаш. камтар против автова. дар камера хубтар намеяд, бо хитон қайқи шудтар мебинем. ҳозир ягай параам мегирамаш. ҳолатш. нархша чанд гуфтӣ ака? нархиш 48 000 сомон. номерои ака 95 10 50 00. касои да маъқул мешавад.
ина занг бизанем бо барои шуморо пурратар маълумот метавад ҳолати мошин. Hyundai Sonata бародарҷоно тамошо кунед 2010 сол объёми диққати свечақа хитони десте мошинчара яе 4 та балонш навай касои да маъқул мешаванд номерои акара мемонам занг бизанед қайтон муомила макунам оз як ҳолати салон шама мегирам тамошо кунед ина нига кунед 4 дар электрай салон зардай коробкаш автоматай мошинча бекамбудия ина нига кунед кондисионер ҳама наворотуш кор мекунад чухолошам сиденёшам ягон чиз задагӣ диридагӣ надорад ина нига кунед ҳолача ина нига кунед тамошо кунем бародарҷонои ман ҳамаями барои шумо ина тафон биниш чиқадар мошин чурта балонаш навай светиш сафед нархи чанда ака нархиш 88 000 мега бои хеле муомилаам дора номерои акара ман мемонам занг бизанед касои даки маъқул мешаванд номерои ака ҳаста озе номерош 905 10 50 00 як бори дига пеш тамошош кунед ҳолати мушкил